аз соли 2004 инҷониб шумораи мусофирони ҳавоӣ беш аз 2 баробар афзуд. шумораи мусофирони муқарраршуда дар соҳаи авиатсияи ҷаҳонӣ аз 1,9 миллиард мусофир дар соли 2004 ва дар соли 2019 то 4,7 миллиард афзоиш ёфтааст. азбаски фурудгоҳҳо серода мешаванд, шаҳрҳо барои қонеъ кардани талаботи афзоянда фурудгоҳҳои калонтар месозанд. имрӯз хостам дар бораи якчанд фурудгоҳҳои ҷаҳон сухан гуфта бошам, ки яке аз бузургтаринҳо дар ҷаҳон мебошанд. дар пекини чин тасмим гирифта шуд, ки шумораи мусофирон дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахти Пекин тавассути бунёди фурудгоҳи нав, бузургтарин фурудгоҳи Дасин дар ҷаҳон коҳиш дода шавад. бино ба иттилои расонаҳои давлатии чин, он масоҳати 700 000 метри мураббаъ 27 километри квадратиро фаро гирифт, ки ба 98 майдони футбол баробар аст. фурудгоҳи байналмилалии Пекин Дасин метавонад ба беш аз 100 миллион мусофир дар як сол хидмат расонад. фурудгоҳи пойтахти Пекин ҳамчун серодамтарин фурудгоҳ дар чин мебошад. дар соли 2022 бошад калонтарин фурудгоҳҳо аз рӯи масоҳат ва ҳаракати мусофирон 10 фурудгоҳе мебошанд, ки дар бораашон маълумот медиҳем. дар ҷои аввал аз рӯи масоҳат дар ҷаҳон фурудгоҳи байналмилалии подшоҳ Фахд Даммом Арабистони Саудӣ мебошад. аз соли 1999 фаъолият дорад. шумораи мусофирон дар як сол 10 миллион одам мебошад. майдони 780 километри квадратиро дорост. ин фурудгоҳ бо масоҳати умумии 780 километри квадратӣ аз ҷиҳати масоҳат дар ҷаҳон бузургтарин фурудгоҳ ба шумор меравад. аз инҳо танҳо майдони 36,75 километри квадратӣ фаъолона истифода мешавад. ин фурудгоҳ соли 1990 ба итмом расида аз ҷониби нерӯҳои ҳавоии Иёлоти Муттаҳидаи Америка ҳангоми амалиёти тӯфони биёбонӣ истифода мешуд. он то соли 1999 дар тиҷорат истифода нашуд. як далели ҷолиб ин аст, ки ба далели ҷойгиршавии ин фурудгоҳ кӯтоҳтарин парвози байналмилалӣ аз Арабистони Саудӣ ба Баҳрайни ҳамсоя ва инчунин тӯлонитарин парвози дохилӣ байни Даммом ва Табукро дорад. бо 2 хатти парвоз ва 3 терминал, фурудгоҳи Фахд дар як ҳафта тақрибан 70 парвозро иҷро мекунад. дар ҷои дуюм бошад фурудгоҳи байналмилалии Дубай мебошад. масоҳаташ 140 километри квадратӣ аст. фурудгоҳи байналмилалии Дубай иқтидори максималии 60 миллион мусофир ва 2,1 миллион тонна бор дар як сол дорад. дар сохтмони фурудгоҳ тақрибан 5,5 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америка сарф шудааст. фурудгоҳи байналмилалии Шанхай Пудонг аз соли 1999 фаъолият карда истодааст. шумораи мусофирон дар як сол 74 миллион мебошад. масоҳаташ 39,8 километри квадратӣ аст. фурудгоҳи байналмилалии Шанхай Пудонг фурудгоҳи асосии байналмилалие мебошад, ки ба шаҳри Шанхайи Чин хизмат мерасонад. он инчунин яке аз марказҳои асосии ҳавоӣ дар ин минтақа аст. фурудгоҳи Пудонг яке аз 2 фурудгоҳҳои байналмилалии Шанхай мебошад, ки дар масофаи 30 километр аз маркази Шанхай ҷойгир аст. барои аксари парвозҳои байналмилалӣ он як марказ ва пойгоҳ барои China Airlines ва Shanghai Airlines мебошад. Пудонг серодамтарин маркази байналмилалии Чин аст, ки аз соли 2016 инҷониб 104 ширкати ҳавопаймоӣ дар беш аз 210 самт дар фурудгоҳ фаъолият мекунанд. фурудгоҳи байналмилалии Денвер дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка аз соли 1995 ба истифода дода шуд. шумораи мусофирон дар як сол 69 миллион нафар буда, масоҳаташ 140 километри квадратӣ мебошад. дар як сол зиёда аз 26 миллиард доллар ба даст меорад ва панҷумин фурудгоҳи серодам дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка бо 35 000 корманд мебошад. фурудгоҳи байналмилалии Денвер бузургтарин корфармо дар Иёлоти Колорадо мебошад. аз фурудгоҳи Денвер шумо метавонед ба 215 самт сафар кунед, ки 189 тои онҳо дохилӣ мебошанд.
он инчунин ҳамчун як маркази машҳури ширкатҳои ҳавопаймои иёлоти муттаҳидаи Америка ба самтҳои байналмилалӣ дар Америкаи Лотинӣ, Осиё ва Аврупо хизмат мекунад. даллас фурудгоҳи байналмилалии Форт Уэрт, Иёлоти Муттаҳидаи Америка дар хизмат аз соли 1973 буда шумораи мусофирон дар як сол 75 миллион нафар, майдонаш 69,63 километри квадратӣ мебошад. Фурудгоҳи байналмилалии Даллас Форт Уэрт дуввумин фурудгоҳи амрикоӣ дар Америка ва саввумин фурудгоҳи байналмилалӣ мебошад. Даллас як маркази ҳавопаймоии American Airlines мебошад, ки тақрибан 70% тамоми парвозҳоро аз Даллас иҷро мекунад. Он 11-умин фурудгоҳи серодам дар ҷаҳон ва 4-умин фурудгоҳи серодам аз рӯи ҳаракати ҳавопаймо мебошад. Даллас дорои индекси почта ва хадамоти изтирории худро дорад. Бинобар ин он аз ҷиҳати техникӣ шаҳри мустақил аст. фурудгоҳи байналмилалии Орландо дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка мебошад. Аз соли 1981 дар хизмати мусофирон мебошад. шумораи мусофирон дар як сол 50 миллион буда бо майдони 50,99 километри квадратӣ аст. фурудгоҳи байналмилалии Орландо дар соли 2019 50 миллиону 613 ҳазору 72 мусофирро қабул кардааст. ин рақамҳо онро аз ҷиҳати интиқоли мусофирон дар ҷои 10-умин фурудгоҳи серодам дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка қарор медиҳанд. фурудгоҳ инчунин як иртиботи асосии байналмилалии Флорида мебошад, ки бо зиёда аз 850 парвоз дар як рӯз ва 44 ҳавопаймо ба 135 самти дохилӣ ва байналмилалӣ парвоз мекунанд. дар солҳои 1960 фурудгоҳ ҳамчун пойгоҳи нерӯҳои ҳавоии Маккой, ҳамчун пойгоҳ барои нерӯҳои ҳавоии Иёлоти Муттаҳида ва амалиёти низомӣ хидмат мекард ва дар соли 1973 ба далели коҳиши воҳидҳои низомӣ пас аз ҷанги Ветнам баста шуд. аллакай дар соли 1978 фурудгоҳ ба 5 миллион мусофир хизмат расонида буд ва то соли 2018 ин рақам ба 47 миллион нафар расид. фурудгоҳи байналмилалии Даллес, Вашингтон, Иёлоти Муттаҳидаи Америка аз соли 1962 инҷониб хизмат карда истодааст. шумораи мусофирон дар як сол 24 миллион, масоҳаташ 50,98 километри квадратӣ. Даллес бузургтарин фурудгоҳи минтақаи Балтимор буда дар як сол зиёда аз 20 миллион мусофир дорад ва аз бинои асосии терминал ва 2 терминали эҳтиётӣ бо 4 минтақаи умумӣ иборат аст. он соли 1962 аз ҷониби президент Ҷон Кеннеди кушода шуда ба номи Ҷон Фостер Даллес, котиби 52-уми давлати Иёлоти Муттаҳидаи Америка гузошта шудааст. дар баҳори соли 1976 парвозҳои баландсуръат байни Иёлоти Муттаҳида ва Аврупо бо омадани British Airways Concorde аз Лондон ва Air France Concorde аз Париж оғоз ёфт. имрӯз фурудгоҳи Даллес маркази байналмилалии минтақа ҳисобида мешавад, ки даҳҳо парвозҳои байналмилалӣ дорад. фурудгоҳи байналмилалии Қоҳира дар Миср соли 2009 ба истифода дода шуд. шумораи мусофирон дар як сол 15 миллион нафар буда майдонаш 36,25 километри квадратӣ мебошад. фурудгоҳи байналмилалии Қоҳира фурудгоҳи асосии байналмилалӣ ва серодамтарин дар Миср ва дуввумин фурудгоҳи серодам дар Африқо мебошад. фурудгоҳ ҳамчун маркази асосии Египт Air, Nil Air ва як қатор дигар ширкатҳои ҳавопаймоӣ хизмат мекунад. фурудгоҳи байниқидаавии Ҷорҷ Буш масоҳаташ 44,51 километри квадратӣ. фурудгоҳ, ки аслан фурудгоҳи байниқидаавии Хьюстон ном дошт, баъдтар дар соли 1997 бо номи Ҷорҷ Буш, президенти 41-уми Иёлоти Муттаҳида номгузорӣ шуд. дорои 5 хати парвоз аст ва яке аз бузургтарин марказҳои мусофирбарӣ барои United Airlines мебошад. фурудгоҳи Суварнабхуми масоҳаташ 32,4 километри квадратӣ буда, он дар шарқи Бангкок дар Бангфли музофоти Самут Пракан ҷойгир аст. фурудгоҳ дар ҳамсоягии ноҳияи Лат
скрабанги Бангкок ҷойгир буда тақрибан 25 километр аз маркази шаҳр воқеъ мебошад. дар феҳрист беҳтарин фурудгоҳҳои ҷаҳон аз ҷиҳати бароҳатии мусофирон ки аз ҷониби Skytrax тартиб дода шудааст, Суварнабхуми дар соли 2018 дар ҷойи 36-ум қарор гирифт. то соли 2021 фурудгоҳ дар рейтинг бо 66-ум поин омад. дар рейтинги Airhelp 2018 фурудгоҳ дар байни 143 баҳогузорӣ 63-ум ҷойро ишғол кард. хайр бародарон, ин буд маълумот дар бораи 10 фурудгоҳ дар соли 2022. то наворҳои навбатӣ.